Ассалому алейкум бародаро. Як бургар мехостум дар бораи миноксидли 5% ва 15% маълумот бутам. Чӣ хеле ки бисёри бародарон медонанд, мо тариқи 2-3 сол шид масъад тариқи интернет фурӯхтестем ва мехостум фақат бифаҳмонам. Бисёри бародарон мепурсанд миноксидли 5% иш 5% бародаро, а иш 15%. Фарқият ҳамин дар чи? Фарқият дар ҳамин бародаро бисёраш мепурсанд ки ҳастанд шахсоне ки мақсад нав 18 да диромаданд ё ки мисол 17-18 дан мехоҳанд риш бироранд ё ки баъзе бародаре ҳастанд синни солшон 20-25 лекин то ҳол риш баровардагӣ нестанд. Мегӯянд брат ҳамин совет бите чӣ хелай нағзай чӣ хел результат мета. Бародаро фақат ягона роҳ ман як чӣ гуфта метавонам ки миноксидли 5% чунки шумо зиёшен ва қобилияту ва ҳамун организмтон қобилияти аз нав баровардани мақсад ҳамун мӯҳ бошад ё риш бошад дора. Ё баъзе бародаре ҳастанд ки ба мисли хидм мисол ҳастанд одамое ки мисол 23, 22, 25 то 30 мисол уже як бор мисол мӯи сар хушрӯ бароварданд, лекин аз сабаби может мо погода боша яъне обу ҳаво ё ки аз барои шампун ё ки собуне ки истифода мебаранд ё ки аммо бисёр бародаре ки дар Россия ҳастанд аз сабаби об бисёр резиш мӯҳшон бисёртар мешавад. Совет метавонад шуморо 5% шавад, ба хотире ки 5% барои мо бачаҳо ёшай мо ва медонем ки мақсад результати нағзтар хубтар метавад, чунки мо ёшем қобилияти аз навбарориша дорем. Ва акое ҳастанд ки мисол соли таваллудшон калонай мақсад 40-45 то 70 солара даже бачаҳо занг мезананд, мехоҳанд ки мақсад риш бароранд. 15%-ро тавсия метиҳем. 15% барои шахсоне ки мақсад камтар калонсоланд, қобилияти мақсад аз навбарориш мӯи саршон камтарай. Барои ҳамое ки и 15%-аш пашти ба як гуфтае ки 3 баробар зиёдтӣ мақсад боз результатиш нағзтар хубтарай. Хай меша баъзе бародаре ки мисол синни солшон 30 ё ки чӣ хел гӯем 27 хелда мехоҳанд ки мӯи саршон хубтар бояд беҳтар шавад. Ба ҳамин хотир агар ки имкониятш бошад шумо метавонед аввал хатаби 2 ё 3 дона ай 5% истифода баред, чунки як камтар ҳамун қобилиятш як камтар ҳамун чӣ мегӯянд афзоиши зиёдтар шид. Баъд шумо метавонед 15%-ро ё дар риш бошад ё ки дар мӯи сар истифода баред, чунки якбора шумо агар 15%-ро истифода мебаред шояд бисёри бародаро кадестан ягон проблема нашидаю, лекин шояд аммо пӯсти рӯ бошад ё ки пӯсти мӯи сара камтар мақсад чӣ мегӯянд ранги мереза ё ки баъзе мардуми тоҷик мо мегӯянд ку никлак мегӯянд ҳамин хеле борид мекунад, лекин вай ягон проблема намешавад. Ва бисёри бародаро мепурсанд ки амир чӣ хелай результат точ наметавам. Ман бисёри каналҳоро тамошо кардам, мақсад бисёриёш гап мезананд ман 100% гарантия метавам ё ки мақсад одамое ҳастанд бисёр вақт каналҳои бародари Ӯзбекистона нигоҳ мекунем ё ки Қирғизистон, Қазоқистона бисёр 100% гарантия бераман мега исуси, лекин ман ҳамира 100% ягон тиша гарантия то наметавам, чунки 100% гарантия ягон кас дода наметавонад. Якамаш аввал Аллоҳи меҳрибон мисол ба хости Аллоҳ мешавад, дуюм ҳамин чизо сабаб мешавад ки шумо соҳиби мӯи сар ё ки риш мешин ва ин зависит аз ҳамун организми шумо мекунад. Чанд қадр ки организмтон хуб бошад, чанд қадр ки организмтон беҳтарин бошад, ҳамон қадар мақсад афзоишу инкишофи ҳамин мӯи сар барои шумо хубтар ва беҳтар мешавад. Ва бародаре ки мисол заказ карданӣ метавонед заказ кунед. Мо дар Тоҷикистон ҳам дорем ва ба тамоми шаҳрҳои Россия ҳам равон мекунем. Фақат шумо почтаи наздиктарини хонатона гап мезанед, мо ба ҳамҷоро равонаш мекунем. Ногуфта намонам ки пули поштара хитон метиҳем. Нархҳои хаёл мекунем ҳама нархҳои арзонтарин может айма бошад, чунки то ҳозира мисол дар интернетҳо ҳам дидам, дар сайтҳо ҳам дидам нархҳое ки мо мефурӯшем мақсад ҳозир ҳамин хел нарх наёфтам ё ки мумкин бошад ҷое ки мақсад камтар оптим метаванд ҳамон нархҳода монанд бошад. Ва баъдан бисёр бародаро мегӯянд дар комментарӣ менависанд брат номерота бинавис ё ки мақсад чӣ мегӯянд хеле чансба наша бинавис. Бародаро мисол ман инами вози инами ҳам 15%-шам сёмка мекунам, 5%-шам сёмка мекунам, мисол мегӯям нархш 800 рубл ё ки 1000 рубл мегӯшад, лекин вақте ки мисол и места 2 сол места дар канали ютуби ма ё ки дар ҳамун каналҳои ма 2 сол зиёд места, мумкин нархи 10 бор алӣ шавад. Аммо вақте мисол шуморо дар комментарӣ менависем ки нархи 600 рубл ё 700 ё ки 1000 ё 2000 рубл нархи мақсад амира менависам, мисол ӯ тичени вақт гузаштан мегирад. Мардум вақти комментарро мехонанд мегӯянд ки мисол қарзон да биё ҷа заказ кунем. Вақте ма да занг мезанам дар ӯ ҳолат мисол нарх поли ход алӣ шидагай ва ё баъд хаёл мекунад ки мо фреб кардестемшон ё ки мақсад мо пул кор карда намеяв. Ба ҳамин хотир мақсад лучши шумо занг занед 8 911 259 52 54
занг занен акаҷону дар WhatsApp нависен, ҳамаша подробно бо хубтар мефаҳмонем, ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россия равон мекунем. Ва бародарое ки мақсад барои простатит, барои мӯи сар ё ки барои мақсад чандин табобатҳо чизо мақсад бо дигар намуди барои харобшавии фарбешавӣ чандин намуди дорои дигар дорем, метавонед заказ кунед. Ва можед ягон саволе ки шумо доштем ман нагуфта бошам, ягон чизеро мехостем шумо ман нагуфта бошам, метавонед дар ҳамин комментарий бинависен ё ки мақсад дар WhatsApp бинависен. Иншоаллоҳ ба қадри имкон ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. Худованд ҳаматонро нигаҳбон. Якумш ки худованд шуморо муҳтоҷ намехоҳед дору накунад. Ҳаматон соҳиби мӯҳои сари хушрӯ ва решаҳои беҳтарин шед. Худованд ҳаматонро нигаҳбон. Дар WhatsApp занг бизанед подробно, иншоаллоҳ бо менависем, мефаҳмонамтон, ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россия равон мекунем. Ё нав омада, чӣ хеле медонед ки шумо байни мақсад ду давлат камтар муноқиша шудагия, мисол ба ҳамин хотир ҳеҷ чизо беҳад қӣ наёфтанаш ва бародаре ки ҳамин чизоро бизнес мекунанд 100% худшон медонанд ки беҳад қӣ наёфтани ҳамин чизо, лекин алҳамдулиллаҳ шукр ёфтем, овардем ва мефурӯшем. Ва бародарое ки мисол мегиред, шумо агар як коробка бигиред, дар дуруш пипеткаш ҳаста комплект шуда, лекин шумо агар донагӣ бигиред, дар дуруш мисол донаги шумо гирифтанда пипеткаша бо отдельно дода намешавад. Бисёри бародаро савол метаҳанд. Агар шумо бо мисол агар коробка бигиред, бо арзонтар мешавад мақсад. Ва пипеткаш ҳаст ада 15%, ин худаш автоматически ина пипеткаша, ина мегиш худаш пипеткаша. Ва бо дора мизаролеша барои массаж кардан. Шумо метавонед комплект бихаред, ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар шаҳрҳои Россия равон мекунем барои шумо. Шумо фақат подробно бифаҳмед, точно мақсад аниқ кунед. Агар ки лозим шид, занг бизанед, подробно ҳамаша бо мефаҳмем, равонтон мекунем. Чунки бисёри бародаро занг мезананд, мегӯянд ки ҳо хайба мегӯянд эпл шид ба мегирам. Ба ҳамин хотир вақти моро нагирен акаҷону апаҷону ва вақти худтонам сарф накунед. Худованд ҳаматонро нигаҳбон.